рустами эмомалӣ шаҳрдори душанбе дар ҷаласаи вакилони халқи пойтахт масъалаи омодагӣ ба зимистони ояндаро ба миён гузоштааст. шаҳрдори душанбе масъулинро вазифадор намудааст ки барои омода кардани дегхонаҳои марказҳои барқиву гармидиҳӣ ва шабакаҳои гармидиҳанда чораандешӣ намоянд, аз ҷумла барои омода намудани биною иншоот барои қабули энергияи гармӣ ва додани шиносномаи қабули энергияи гармӣ, аз таъмир баровардани зеристгоҳҳои барқӣ ва иваз намудани таҷҳизоту хатҳои барқии фарсуда супориш дода шудааст. рустами эмомалӣ хостдори захира намудани сӯзишворӣ, равғанҳои молиданӣ, маводҳои зидди лағжиш, омода намудани нақлиётҳои мусофирбарии ҷамъиятӣ, техникаву механизмҳои коммуналӣ барои тоза кардани роҳҳо дар фасли сармо шудааст. ӯ муҳим хондааст ки ба миқдори зарурӣ маҳсулоти ниёзи аввалия бахусус орд, сабзӣ, картошка ва дигар маҳсулот чораҳои зарурӣ андешида шаванд. масъалаи таъмири роҳҳою таъмини пардохти андоз аз масоили дигари ҷаласаи маҷлиси вакилони халқи душанбе буданд. ба иттилои шаҳрдорӣ, рустами эмомалӣ барои аз байн бурдани бақияпулиҳои андоз, баланд бардоштани дониши андозӣ ва фарҳанги андозсупорандагон, истифодаи самаранок ва мақсаднокии маблағҳои буҷетӣ, пешгирӣ аз омилҳои коррупсионӣ дар мақомоти андоз ва кам намудани санҷишҳои бемаврид дастур додааст.